Смирно! А як то ду ҳисоб кунен. Якм, дуюм, ҳисоб тамом шид. Чӣ хел тамом шид? Худтон гуфтем, муҳтарам прапорщик, а як то ду ҳисоб кунен. Як, ду, ҳисоб тамом шид. Ма тура шинохтам, Шонкиев. Кӣ ту? Солдати қатории Шонкиев. Рост? Шонкиев, ту гузарондестай. Ту чӣ, гаренӣ, а? А неку, чӣ рожата бировардай? Рожа ба тартиб. Ма гуфтум, ку а як то ду ҳисоб кардан дар курай. Бояд ҳисоб кунӣ як, ду. Як одам бояд рақами худша бига. Фаҳмо? Яхе долбоёбо такрор мекунам. Фаҳмо? Гап нест, командири пир. Командира патай. Барои тура прапорщикам. А як то ду ҳисоб кунен. Якм, дуюм, сеюм. Япат се нестай. Худтон гуфтен, ҳар кас номери худша бига, якм, дуюм, ман сеюмам. Бас кун, ман иҷа дарс гузарондестам, ту калта прикол кардестай бо, ҳа? Муҳтарам прапорщик, ман мактаба то синфи серам хондагӣ бошам, не ки шуморо ман ишон метам то дура ҳисоб кардана. Якуми, ту дуюми, а ту Шонкиев, даже якуми даёдат бигӣ, ки бо ранги сагои Африка 20 бор повтор накунам, фаҳмо? Муҳтарам прапорщик, ман якумам. Қаторӣ а як то ду ҳисоб кунен. Як, ду. Э, калта, тура кадом дембел иқа мочка кардае, ки иқа прикол мекунӣ? Басай шӯхӣ, басай ханда. Худтон гуфтем, ки ман якумам. Якуми, ту якуми, якуми, не ки ту баъди дуюм якуми. Якуми якумай, ту баъди дуюм якуми якуми. Блядь, ман қатъи шумо полный ра гум задам вообще. Наздики дебил мешам ранги пешина. Гунаҳ дорӣ? Хаб кун. Вақте ай ту калон фигр кардестай. Ман уже безор шидам ай фаҳмондана. Якум, дуюм, якум ва ғайра. Бачам, просто баъди дуюм бугӯ якумам, тамом. Барвақттар нагуфтӣ? А якум то дуюм ҳисоб кунен. Якум, дуюм, якум ва ғайра. Девона шид.